давоми романи фирдавсӣ, на роҳи пеш, на роҳи пас. баъд аз таи роҳи дури пурмашаққат, мусофирони тӯсии мо оқибат дар як шомгоҳи намнок ба Ҳирот расида, дари хонаи Абубакри Исмоили Саҳофро куфтанд. соҳиби хона баромада аз дидори дӯсти шоираш хушнуд гардид. фирдавсӣ хастаҳол куфти роҳи дароз дар андому ҳаракоташ ҳувайдо буд. бинобар ин Абубакр дар сари дастархони меҳмондорӣ вайро бо пурсуҷӯ нороҳат накард. меҳмонони мондашуда дар меҳмонхонаи соҳиб баъд аз намози хуфтан дарҳол майли хоб шуданд. фирдавсӣ ба хоби камроҳати пирона ягон 2 соат оромиду бедор шуда, дигар хобаш набурд. вай на дар он ҳоле буд ки ба хоби тӯлонии роҳатбахш рафтан тавонад. хотири парешон дар хоб ҳам ҷамъ намешуд ва хаёлоти ошуфта ором намегирифт. ӯ дар торикии хона бо чашми во балои ба сараш омадаро нахустин бор бо тамоми даҳшату фоҷиаи он эҳсос кард. андешаҳои гарон дили хастаи ӯро мефушурданд. агар соҳиби корвонсарои Кобул таъқибкунандагони ӯро ба роҳи Балх равона карда натавониста бошад, онҳо пагоҳ фардо ба Ҳирот мерасанд ва агар равона карда бошаду вай Фирдавсӣ аз ин ҷо ҳаракат кунад, мумкин аст дар роҳ ба онҳо дучор ояд, зеро онҳо то Тус рафта ӯро наёфта, ба эҳтимоли қавӣ бо роҳи Ҳирот бармегарданд. дар ҳар ду сурат дастгир шудани ӯ муқаррар аст. чӣ бояд кард, куҷо бояд рафт ва дар куҷоҳ паноҳ бояд ҷуст. билфарз бархезаду бо мадади толе дастгир нашуда ба хонааш ба Тус бирасад. оё дар он ҷо аз хатар эмин хоҳад буд? душманони бадкинаш шайх Абулқосимҳо, Абдунабиҳо ва инчунин Арслонхони ҳоким ҳам аз фармони султон шоду мамнун ва аз марҳамати вай умедвор, магар ӯро осуда мегузорад? баста ба Ғазнӣ намефиристад? дар қаламрави султон Маҳмуд, вай ба куҷое ки равад дар дастраси султон аст, магар ба ҷануб ба қаламрави ҳукмдорони Бувайҳӣ биравад? дуруст, онҳо донишдӯст ва шоирпарваранд, аммо аз султони Ғазнӣ пайваста дар тарсу ҳаросанд. султон барои лашкаркашӣ ба Эрони ғарбиву ҷанубӣ ба қасди истилои он диёрҳо мунтазири баҳонае ва фурсатест. бидуни шак он ҳукмдорон ва шоири гирифтори ғазаби шоҳ осон паноҳ нахоҳанд дод. ё ки шояд ба Хоразм биравад, аммо Хоразмшоҳ домоди султон шавҳари хоҳари вай аст. бегумон бо аввалин талаби султон шоири гурезаро ба Ғазнӣ равона хоҳанд кард. ё балки сари ғарибашро ба Мовараунаҳр бигирад, аммо волии он диёр Алптегини Қарохонӣ, турки бесавод, дар андешаи бехатарии ҳокимияташ аз тарафи ҷануб худро дӯсти султон Маҳмуд тарошида, аз вай дилҷӯӣ мекунад. аз чунин волӣ чӣ умеди ҳимоят аст? билфарз умеди ҳимоят ва паноҳгоҳ дар яке аз ин диёрҳо пайдо ҳам шуд, аммо ба ин пириву нотавонӣ сафари он сарзаминҳои дур, таи биёбону кӯҳсоронро чӣ тавр метавон таҳаммул кард? бигӯем ки таҳаммул муяссар ҳам шуд, вале як фарди пирсоли аз хешу табор ва ёру диёр дурафтода дар он ғарибиҳо чӣ тавр зиндагӣ ба сар мебарад?
дарҳои халосӣ баста, на роҳи пеш, на роҳи пас. ҳоли фирдавсӣ ба ҳоли нахчире ки саёдаш аз 6 тараф дар иҳотааш гирифта роғу рахнаи гурезашро баста бошад, монанд буд. чӣ замони наҳс, чӣ рӯзгори машъумест ки корномаи умри ӯ, шоҳномаи ба шоҳон бахшида ва ба подшоҳи вақт пешкаш шуда, назди онҳо ба вай на ин ки сарфарозӣ, номи нек, иззату ҳурмат, балки таҳқир, хориву забунӣ овард. боз ёди хона, пазмонии тоқатфарсо бо ҳамсари меҳрубонаш, ба духтари дилбандаш Манижа, ба ёру дӯстонаш дили реши шоирро рештар мекард. вай бе онҳо ба ин ҳол аст, онҳо бе вай ба чӣ ҳол бошанд? Шоир мегирист. бо ин ҳама фирдавсӣ дар охир ба худ қарор дод ки ҳар чӣ бодо бод, ба ватанаш равон мешавад. кашиши ватан ғалаба кард. пагоҳӣ сари дастархони ношто ҳикояти шоир аз он чӣ дар ғазнӣ аз сари ӯ гузашт оғоз ёфт. дар баробари ғазнӣ қадр наёфтани шоҳнома Абубакри Исмоилро ба ҳайрат афканд ва фармони шоҳ ба дастгир кардану зери пои филон андохтани фирдавсӣ ӯро на камтар аз дӯстони ғазнигии шоир ба ваҳшат андохт. нахустин фикре ки ба сари Абубакри Исмоил омад ин буд ки омадани фирдавсиро бояд пинҳон дошт, зеро Абубакр аз эҳтимоли ба Ҳирот расидани таъқибкунандагони шоир ҷиддан ба хавотир буд. бархоста берун баромада ба хизматгораш фармуд ки дарвозаро маҳкам кунад ва ҳар кӣ омада ӯро пурсад, гӯяд ки хоҷа дар хона нестанд. боз даромада нишаст. фирдавсӣ гуфт ки таваккал ба худо, вай фарду шаб бо ҳамроҳонаш ба роҳ мебарояд, ба ватанаш меравад. вале Абубакр ин таваккали ӯро хато донист. хатар қоим аст, устод, чораи дафъи хатарро бояд андешид, на ин ки ба истиқболи вай рафт. чора намебинам, гуфт Фирдавсӣ. саҳоф таъаммул карда ба ӯ чунин ҷавоб дод: шумо имрӯз дар ин ҷо бемалоли хотир дам гиред. ба ман иҷоза диҳед фикре бикунам, то шояд чорае пайдо шавад. пас аз ношто вай баромада ба куҷои ғайб зад. соате пас боз омад. ба хизматгор аспашро зин кардан фармуд. савор шуда равон гардид ва то бегоҳӣ бедарак монд. дар хуфтан баргашта дар меҳмонхона ба Фирдавсӣ чунин гуфт: шуморо устод то як муддат пинҳон шудан мебояд, то вақте ки фармони шоҳ кӯҳна ва ин гирӯдор пасанда шавад, ё таъқибкунандагонатон аз пайдо кардани шумо наумед шуда ба ғазнӣ баргарданд. ман ба деҳа рафта будам. аз шаҳр 2 фарсах дуртар деҳкадаи кӯчаке ҳаст. он ҷо хешони ман зиндагӣ мекунанд. кадхудо додари аёли ман аст. кадбону хоҳарзодаам аст. дар боғчаашон як хонаи тобистоннишин доранд ки дар вай дар ҳар фасли дигар ҳам истиқомат кардан мумкин аст. ҳоло он хона холист. агар розӣ шавед, шуморо дар вай ҷо мекунем. хешонро розӣ кардам. шуморо ба онҳо ғоибона як нафар донишманди хоразмӣ ва ошнои деринаи худам муаррифӣ кардам. гуфтам ки ин донишманд чанде дар Ҳирот зиста китобе навиштан мехоҳад. барои ин кор як ҷои хилвати беғавғо меҷӯяд.
фирдавсӣ ба вай ҷавоб нагуфта ба андеша рафт. абубакр медид ки вай мутараддид аст. дудилагии ӯро бартараф кардан хоста боз чунин суханҳо ронд: устод, чархи фалак дар мадораш ба гардиш аст. вай ба гуфтаи устод рӯдакӣ: кӯҳан кунад ба замоне ҳамон куҷо, нав буд ва нав кунад ба замоне ҳамон ки хулқон буд. ҳадиси пои фил ҳам кӯҳна мешаваду филбон ҳам намемонад. то он вақт шумо дар деҳкада гӯшанишин мешавед. танҳо? пурсид фирдавсӣ. оре, танҳо, гуфт абубакр. соҳибхонаҳо ба будани мардони дигар рай накарданд. барои абдуллафу бобак дар ягон маҳалли дигар ҷойи иқомат пайдо мекунем. инҳо гоҳ-гоҳ дар фурсатҳои мусоид ба наздатон мераванд, хабар мегиранд, фармоишоти шуморо ба ҷо меоранд, чунон ки худам ҳам албатта аз шумо пайваста хабардорӣ хоҳам кард. ман розӣ нестам, аз бобоҷонам ҷудо шудан намехоҳам, гириста гуфт бобак. агар устод ба зистани дар он деҳкада розӣ шаванд, лоақал бобак бояд дар хизматашон бошад ва устод дастёр дар кор аст. дар бораи худам устод ҳар чӣ фармоянд қабул мекунам, гуфт абдуллаф. агарчи хешонам ба донишманди хоразмии бузургвор, чунон ки ман шуморо ғоибона ба онҳо муаррифӣ кардаам, хизмат карданро ба худ воҷиб дониста дар ин бора қавл ҳам доданд, вале ман боз мекӯшам ва будани дастёр дар назди шумо онҳоро розӣ кунам, ваъда дод исмоил ба фирдавсӣ. дар ин мавзӯъ боз чанде гуфтугузор карданд. дар охир фирдавсӣ пешниҳоди дӯсташро қабул кард. абдуллаф, ки монанди худи фирдавсӣ кайҳо боз хонаву ҷояш, оилаашро пазмон шуда ва бозгашти Батусро бесаброна интизорӣ мекашид, шоир ба Тус баргаштагии ӯро салоҳ дид. аспҳоро ба фурӯхтан қарор доданд. онҳо пас аз кӯчидани фирдавсӣ ба деҳкада фурӯхта хоҳанд шуд, ғайр аз аспи абдуллаф, ки вай савора бар он бо яке аз корвонҳои бозаргонии роҳгузар хоҳад рафт. рӯзи дигар дар аввали шаб, пеш аз баста шудани дарвозаҳои шаҳр, 4 савор аз ҳавлии саҳоф баромада равон шуданд. баъд аз якчанд дақиқа шаҳри ғарқи торикӣ дар ақибашон монд. роҳи ноҳамвори пурфарозу нишебро фақат дар ду рахши хираи ситораҳо медиданд. инак сиёҳии деҳкадаи дар бағали талҳо оромида намудор гашт. сукути онро сагҳо халалдор ё балки таъкид мекарданд, ки бо акаку нула монанди шақшақаи шабгардони миршабҳои шаҳр аз худ ба дуздон ва ба ҳамдигар огоҳӣ медоданд. деҳа кайҳо хуфта буд. саворон вориди деҳа шуда, абубакр пеш ҳамроҳонаш аз қафо ба тангкӯчае, ки як савор дар он ба зур меғунҷид, хамиданд. дар охири тангкӯча абубакр дари пастаки аз навдаҳои дарахт бофташудаеро бо дастаи қамчинаш сахт куфтан гирифт, ки баъди як дам катхудо омада аз дарун танбаи дарро бардошта меҳмононро пешвоз гирифт. аспҳои ононро бо ҳамдастии бобак дароварда, дар мехҳо баста, хурҷинҳоро аз болои онҳо фуровард. меҳмонон дар рӯшноии хираи сиёҳчароғи сафолин, ки зани ҳошим, яъне номи катхудо, дар гиронда оварда ба дасти шавҳараш дод, бо пайраҳаи байни дарахтҳову бутаҳо сӯи хонаи даруни боғ роҳ гирифтанд.
соҳибхонаҳо хонаро ба эҳтимоли омадани меҳмонон покиза, рӯбучин ва бо намаду курпачаҳо ороста буданд. дар назари деҳотиён ва авомон ҳар як донишманди калон валӣ аст. аз ҳамин рӯ ҳошим пеши Фирдавсӣ дуқат шуда, дасти ӯро бусида, ба он даст чашму пешонӣ соид. абубакр ӯро огоҳ кард, ки ташвиши дастархон ёзондан накашад, зеро меҳмонон худ хӯриши лозима доранд, оби ҷӯш бошаду бас аст. баъд аз хӯроки шом ҳар чаҳорашон дар ҷойгоҳи қатор андохташуда ба хоб рафтанд. саҳарӣ абубакри исмоил ва абудуллаф ба бозгашти ба шаҳр ҳозир шуданд. вақти видо Фирдавсӣ ва Абудуллаф ҳамдигарро оғӯш карда гиристанд. хуш бирав азизам, ту ба ман ҳамчун фарзанди худам арҷмандӣ. Абудуллаф: ман дар ин ҷаҳон аз ҳеҷ кас ин қадар некиҳо, ки сидқу вафодорӣ ту барои ман кардӣ, надидам. миннати ту дар ду ҷаҳон бар гардани ман аст. хуш бирав, сафарат бехатар буд. дуои ман бадрақаи роҳи туст. шоир инро мегуфту худ фикр мекард, ки мабодо ки ин дидор дидори охирин бошад. ҳамин фикр аз дили Абудуллаф ҳам мегузашт, вале ҳардуяшон ҳам онро ба забон овардан намехостанд ва умед мекарданд, ки ин тавр нахоҳад шуд. ҷудоӣ аз шумо ба ман беҳад гарон аст, устод, вале чӣ кунам, ки зарурат пеш омадааст. бо аҷзу ниёз аз Яздони пок барои шумо хоҳони саломат ва офиятам. агар дар ин ҷо дер монед, ман боз меоям, ба дидоратон мерасам. Абудуллаф Бобакро ҳам оғӯш кард. ҷавонак ҳунгас зада мегирист. Абудуллаф ба вай таъкид кард, ки мудом аз ҳоли устод хабардор бошад ва дар хизматашон ҳеҷ кӯтоҳӣ накунад. устодро нахуст ба худо, пас аз он ба ҷаноби Абубакр сониан ба ту супурда меравам. аммо ту ба устод аз ҳама наздиктарӣ. мушфиқу ғамхорашон аз сои пирияшон бош. Фирдавсӣ аз Абудуллаф хоҳиш кард, ки чун ба тус расид, дар хонаводаи шоир аз нокомиву парешонҳолии ӯ гап назанад. фақат гӯяд, ки ӯро бо кори шоҳнома боз якчанд муддат дар ғазнӣ мондан лозим омад. шоир ва дастёраш Абудуллафро ҳамроҳи Абубакри Исмоил ба шаҳр гуселонида, аз қафояш бо дидаҳои гирён монданд. чӣ марди наҷиб ва накӯкорест, ба дилаш дар бораи Абудуллаф мегуфт Фирдавсӣ. дӯсти ниҳоят қадрдон, ниҳоят вафодор. ба поси хотири ман аёлу фарзандонашро гузошта ба ин сафар баромад. ҳамин қадар машаққату сарсониҳои сафарро таҳаммул кард. дар ҳамаи ин муддат ман аз ӯ ягон калимаи шикоят нашунидам. шоир албатта аз Абубакри Исмоил ҳам беҳад миннатдор буд. гуфтори ботинӣ дар бораи Абудуллаф ва ҳисси миннатдорӣ аз Абубакри Исмоил хаёли шоирро ба дӯстони дигараш кашид. вай Муҳаммади Лашкарӣ, Ҳусайни Қутайб, Шарафуддини Моҳак, Абусаъди Маншурӣ, Ҳамидуллоҳи Найсонӣ, Салоҳиддини Дуредгар, ҳатто Аббоси Шодобӣ ва саройбони Кобулиро ба ёд овард. дар назари шоир инҳо ҳам монанди Абудуллафу Исмоил инсонҳои ҳақиқӣ, поктинат, бо шарофат ва накӯкор буданд. ба дилаш мегузашт, ки бечунин мардум ҷаҳон чӣ гуна мебуд. сард, хушк, берӯҳ мебуд. барои ҳамин гуна мардумон зистан, шоҳнома офаридан меарзид. ман
шоҳномаро барои шоҳон нигоштаам, вале фаҳми қадру арзиши ранҷҳоям, достонҳоямро дар инҳо дидам. сипосу миннатдорӣ ва муҳаббатро аз инҳо ва амсоли инҳо дидам. бигзор султон маро кушад, вале ман намемирам. то дар ҷаҳон ҳамчун инҳо мардумоне ҳастанд, ман низ ҳастам, ман зиндаам. бобак мегирист. барои вай ҳам дар нимаи роҳ мондану дар деҳкадаи гумноме ба муддати номаълум зистан аламнок буд. охир вай чӣ қадар шоду хуррам аз ғазнӣ сӯи ватан, сӯи Ширин ба роҳ баромада буд. Ширин чашмбароҳ аст. вай ба Бобак қавл дода буд ки ту ҳар чӣ қадар дар сафар дер монӣ ҳам мунтазират мешавам, сабр мекунам. аммо падару модараш ҳам сабр мекарда бошанд ё на? ҷавон дар ин бора чандон хотирҷам набуд. Ширин 16-ро пур кард, ба 17 қадам мемонд. мабодо ки падару модараш кай баргаштани Бобакро надониста, дер мондани ӯро баҳона карда, духтарашонро ба хостгори дигаре дода фиристонанд. вай Ширини сиёҳчашмаки чилкокулро зеботарин духтари деҳа медид. ҳар гоҳ ки бо вай дар кӯю кӯча вомехӯрд, ё вақте ки Ширинро модараш аз тариқи ҳамсоягӣ бо супорише назди Фотимабону ё Равшан мефиристод, Бобак аз вай чашм канда наметавонист. Ширин чун медид ки ҷавонак ба ӯ чашм духтааст, шармгинона табассум мекарду мерафт. бо вай дар куҷо ва чӣ тавр танҳо ба танҳо вохӯрда гапзанон кардан мумкин бошад, фикр мекард Бобак. дар кӯча ё дар ҳавлӣ пеши чашми одамон ин мумкин нест, одат намебардорад. аммо ишқ чорасоз аст. Бобак донист ки духтар рӯзе 2 бор пагоҳӣ ва гашти рӯз ба чашмаи масҷид барои об меравад. ҷавони ошиқ соати рафтани ӯро поида, сари чашма раванда шуд. он ҷо дар ҳузури дигар занону духтарон ва ҷавонони обгир бо Ширин дохили гуфтугӯ шуда наметавонад. лоақал то таги дарашон ё то ними роҳ бардошта бурда додани кӯзаи вазнини ӯро таклиф кардан мумкин буд. ӯ чандин бор ҳам ҳамин тавр кард. пас духтарак чаро аз ёрирасонии хизматгузораш миннатдор набошад? ба он ҷавони хандончеҳраи пайваста абрӯ, хушфеъл, ширинзабон, чусту чобук рӯи хуш надиҳад ва ҳатто рафта рафта ба вай меҳр набандаду ҳар бор вақти вохӯрдан бо вай дилакаш натапад. як дафъа Бобак дар дами дари хонаи Ширин ба худ ногоҳ ҷасорате худаш намедонист аз куҷо пайдо карду як буса аз лаби духтар рабуд. вай аз куҷо медонист ки дар он дам падари Ширин дар боми оғил панҷшоха ба даст хошок тит мекунад. мардак чашмаш ба он ҳарду дар ҳамон лаҳзае ки ҷавон духтари ӯро мебусид ғалтиду ҳамчун хошоки шарорафтода даргирифт. ба ҷои ӯ падари баномустар шояд худдорӣ мекарду ҳоли ҳозир дидаро нодида мегирифт. аз афтодани номи духтараш ба забони мардум меандешид. вале Яздондод, падари Ширин, марди ҷоҳили бадқаҳре буд. вай аз бом ба кӯча хез зада фуромада бо алфози қабеҳ Бобакро дашном дод ва ба таъқибаш афтод. панҷшоха дар дасти марди хашмгин хавфнок буд. Бобак гурехт. ӯ медонист ки дар хонаи падар ба духтараш дар меафтад, ӯро мезанад. ҷавон ба ҳавлӣ омада ошуфтаву саросима ба Бону тавалло кард ки
бибиҷон зудтар ба хонаи ҳамсоя равед, Ширинро халос кунед, ки падараш ӯро мезанад, шиканҷа мекунад. Бону аз ошиқу маъшуқии Бобаку Ширин огоҳ буд. донист, ки рози онҳо ба падару модари духтар маълум шудааст. чодарашро ба сараш гирифта ба хонаи ҳамсоя шитофт. дид, ки Ширини бечора дар кунҷаки айвон рӯ ба девор карда ба ҳоли раҳмангезе нишастаасту падари хашмгинаш чӯб ба даст болои сараш истода ӯро дашном медиҳад. Фотимабону бархоста ӯро ба таъзим истиқбол кард. мард ҳам чӯбашро партофта ҳиҷолатомез аз сари духтараш дур шуд. чӣ ҳодиса? Ширин магар гуноҳе кардааст? агар гуноҳ карда бошад, шумо ба хотири ин ки ман ният дорам ӯро хостгорӣ кунам, ин бор аз гуноҳаш гузаред, оромонаву дӯстрӯёна гуфт Фотимабону. Ширин бархоста ба хона даромада ғайб зад. ӯро озор надиҳед, ман бохабарам, гуноҳ ба бобаки мост, ман ӯро танбеҳ медиҳам, гуфт боз Фотимабону. ӯ ба духтаратон ошиқ шуда, Ширин ҳам гӯё ба ӯ бемайл нест. ин ба ҷавонон айб нест. ӯ дар воқеъ пас аз 2 рӯз омада Ширинро расман хостгорӣ кард. модари духтар ва шавҳараш хостгориро бо андак андешамандии зоҳирӣ, вале бо хурсандии ботинӣ пазируфтанд. чаро ҳам хурсанд набошанд, ки духтарашон ба оилаи давлатманд ва машҳур меафтад ва худашон бо шоир қаробати хешие пайдо мекунанд. ҳамин тавр Бобак як қисми дирҳамҳоеро, ки бобоҷон яъне Фирдавсӣ гоҳ-гоҳ ба вай медод, ҷамъ намуда пинҳонӣ барои арӯсаш гӯшвора, бозубанд, ангуштарини арзонбаҳо харида, якҷоя бо шеърҳое, ки дар бораи ишқи худ ва фироқи Ширин навишта буд, дар рӯи молча баста нигоҳ медошт. Фирдавсӣ ва Абудулаф аз ин кори вай огоҳ буда пеши худ механдиданду барои он ки ҷавонро шарм надоронанд, тағофул мекарданд.